ай мардак, омаден? Корда нарафтем? худованд дар паноҳш нигаҳам карда. Астағфирилло, бигӯен чӣ гап шид? Дар тез мерафтим, я машини калония пешам бурмад, нохуд тормоз кор накард. Худованд маро дар паноҳш нигаҳ карда. дуоҳомо ба даргоҳат қабул кунӣ, ё Аллоҳ. Занак, дуои маро дуо кун, майли? ҳар гоҳе ки ту дар ҳаққи ман дуо мекунӣ, худованд дар касбу кори ман баракати зиёд метаҳад. ризқи маро фаровонӣ карда, маро дар паноҳш нигаҳ медорад. доим дар ҳаққам дуо кун, Занак. ҳама вақт дуогӯи шумо, ё мардони. салому алайкум бародарое ки мушкилӣ дар мардонагӣ дорем. Барои шумо ман ҳамин чиза тавсия метиҳам. ин медонед чие? ин триблус ай барои бақувват кардани мардонагӣ ай. шахсое ки дар вақти ҳамхӯбаштан тез тиёр мекунанд, ин соатам фоида мекунад. бигем ки барои фоизи спермаро баланд бардоштан беҳад гиёҳи хуб аст. як бигем ки ба 21 дард даво ай. барои маълумоти бештар занг бизанед, консултатсия бепул ва ҳамчунин дастафка